ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз ба студияи телевизиони Симои Мустақили якум хуш омадед. Барномаи имрӯзаи мо идомаи мантиқии силсила мавзӯъҳо дар мавриди ҳаёт, рӯзгор, мушкилоту муаммои кӯдакони офтобӣ мебошад ва ин навбат аз боби таҳсилоти фарогир мо суҳбат мекунем. Чӣ тавр Комилҷон Юлдошев ба мактаб рафт, Печутоби роҳ то сӯи таҳсилоти фарогир. навори барномаро тамошо мекунем. Сипас ба суҳбати студия шурӯъ менамоем. марҳамат. мавҷуда Юлдошева солҳо дар орзуи писар буд, чунки се фарзандаш духтар таваллуд шудааст. бо умед фарзанди деринтизор писарашро дар синни 39 солагӣ таваллуд кард. ба вай Комилҷон ном гузоштанд. ҳоло Комилҷон 12 сол аст. ӯ синдроми дауна дорад. модар аз тақдираш шукргузорӣ мекунад. новбаста аз мушкилиҳои зиёду пай дар пай вай фарзандашро ба мактаб дод. 8 сола шуд, баъд додам. мушкили асосии мо гап задан буд. гап задан ва ба ҳамин ҷамъият ина ворид кардан қиинтар буд. тақир мекардан, мазоқ мекардан. баъзан мешуд ки ҷанг мекардан. хай худашам аввал намерафти гиря мекард. баъд секин одат кард. ҳама ина фаҳмидан, онам дигарои фаҳмид. ҳозир нағз рафта мебирад. ягона муаммои имрӯза ин бурро набудани нутқи Комилҷон аст. маҳз ҳамин сабаби душвориҳои зиёд мекардад. дар мактаб низ то одат кардан ба мушкилиҳо рӯбаро шудем. аввалҳо ҳамсинфон, омӯзгорон, умуман ҷамъият ӯро чандон хуб қабул накарданд. ҳамаи ин қиси сар шуд. имрӯз Комилҷон дӯстонаш ва ҳам муаллимонаш ба ҳамдигар одат карданду унс гирифтанд. оҳиста Комилҷон ба ҷамъият ворид шуд. албатта мо бисёр аз барои нутқи ин мушкиле кашидем ва мо тасмим гирифтем ки ба мактаби наздиктарини ҳамин деҳат диҳем. мо ба мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 хостем ки ин равад ва албатта аз қафои ҳамин нутқаш ин бисёр мушкилиҳо мекашид, чунки нутқи инҳоро хонандагон ҳам омӯзгорон фаҳмидан мушкилтар буд ва ман мактаб бурдам. аввалинда ҷамъият инро на он қадар нағз қабул карданд. якум синфи будагишанд мушкилӣ мекашид. Комилҷон ҳоло дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмон меравад. вай хонандаи синфи 4 аст ва ҷуз аз ҳамсинфонаш дӯстони худро дорад. бо онҳо дарс тайёр мекунад. бештар ба расмкашӣ шавқи зиёд дорад. ин аст ки кашидани расм яке аз машғулиятҳои дӯстдоштааш гаштааст. танҳо нутқи Комилҷон мукаммал нест. аз ин рӯ ҳоло вай бо мутахассисони логопед машғулият мегузарад. вақте ки ба мактаб мерафт, аввал рафта муаллимашро оғӯш мекард, муаллимаш ина оғӯш мекарданд, мебӯсиданд ва баъд ин ба хурсандона ба мактаб ба синфаш дохил мешуд. ҳозирам ҳамин дӯстони зиёд пайдо кард. ҳозир бо дӯстонаш мебиёд, бозӣ мекунад ва дӯстони дӯстдоштаашро ҳам дорад. новбаста аз мушкилиҳои ҷойдошта Комилҷон имрӯз ба мактаб меравад то дониши хуб гирифта ба орзуҳояш расад. орзуҳои ин наврас соҳиби маълумоти олӣ гардида, бунёди хонаи хубу замонавӣ ва корманди ҳифзи ҳуқуқ шудан аст. наворо тамошо кардем. бисёр як навори аҷоиб аст ва инҷо модари Комилҷон ҳам дар барнома иштирок мекунанд. дертар бо шумо боз суҳбатро идома медиҳем. аввал бошад муаллима марҳамат, ман аз шумо хоҳиш мекардам пеш аз ҳама ба мо ҳамин истилоҳи таҳсилоти фарогирро шарҳ медодед. дар муассисаҳои томактабӣ ва мактабии шаҳри хуҷанд 492 нафар кӯдакони имконияташон маҳдуд ҳастанд, таҳсил мекунанд. аз ҳамин 492 нафар
117 нафарашон ба таълими хонагӣ фаро гирифта шуданд. дар мавриди таҳсилоти таълими хонагӣ мо боз дертар инҷо андешаҳо ҳаст ки модарон баён кардаанд, дертар боз мешунавем онро. алҳол бошад ҳамин таълимоти фарогир, яъне таълимоти инклюзивӣ, мо кӯдаки худро, кӯдаке ки кам имкон аст ба мактаби умумӣ ё кӯдакистони умумӣ инклюзивӣ хуб мебарем то ки ба таълиму тарбия фарогир бошад, ҳамроҳи кӯдакони солим вай таълим гирад, тарбия гирад, яъне хонад. хуб пас инҷо муаммо сари чист ки на ҳамеша ва на ҳама вақт кӯдакони синдроми дауна ба таҳсилоти хуб фарогир фаро гирифта мешаванд. муаммо дар ин ҷо аст ки на ҳамаи падару модарон муроҷиат мекунанд, мактаба намехоҳанд ки фарзандонашонро диҳанд. бисёри падару модарон албатта кӯшиш мекунанд, онҳо кӯшиш мекунанд ки фарзандашон дар муассисаҳои таълимӣ хонанд, соҳиби маълумот гарданд. албатта вақте ки падару модар муроҷиат мекунад, ҳеҷ ягон муассисаҳои таълимӣ ба ин монегӣ карда наметавонад. албатта бояд таҳсилоти фарогир, албатта ҳар як кӯдаке ки ба синни 7 қадам мегузорад ба муассисаҳои таълимӣ ҳуқуқи таҳсил карданро дорад. кадом муаммоҳо сари роҳи ҳамин волидайн меистад то ки фарзанди худро ба таълимоти фарогир яъне ба мактабҳои инклюзивӣ равона кунанд? ташаккур. дар ташкилоти мо кӯдакони офтобӣ зиёда аз 140 нафар ба қайд гирифта шуданд ва мутаассифона миқдори ками онҳо ба мактабҳои умумӣ фароҳам оварда шуданд. Сабаб чист? Яъне муроҷиат намекунанд? 16 нафари кӯдакони офтобӣ ба мактабҳои умумӣ мераванду халос. ин сабаб он аст ки духтурони ПМПК, яъне ки дар он ташхисе ки асабшинос, равоншинос ва логопед иштирок мекунанд, онҳоро ба мактабҳои махсус, яъне ки мактабҳои ёрирасон ё таҳсилоти хонагӣ равона мекунанд. аз тадқиқотҳое ки мо гузарондем, 100 нафар модарон, ҳамаи онҳо 100% мехостанд ки мактаби умумӣ диҳанд кӯдаконашонро. мутаассифона нашуд. биёед бо модари Комилҷон суҳбат мекунем. инҷо марҳамат кани шумо. хуб анакнун ба суҳбат пайваст шавед ва ҳамин роҳи тайкардаи худро ба мо камтар нақл кунед ки вақте шумо муроҷиат кардед фарзанди шуморо бе ягон монеаву бе ягон муаммо ба мактаби умумӣ равона карданд ё ягон мушкилиҳо буд ки онро шумо тай кардед гузаштед? асосан бохчови бисёртар мамониятҳо шуду, ки мактаба ман ки дар ҳамонҷо кор мекунам инқадар мамоният нашуд. баъд моро бисёртар анамин ташкилоти назари дигар дастгирӣ карданд. чӣ хел муваффақиятҳоро соҳиб шуда истодааст? шумо мушоҳида мекунед, албатта медонед, пешравиҳои вайро ба мо мегуфтед. вай бисёр рассомӣ ва шавқманд аст. дар назари дигар бо роҳбари тахминахон арт-терапия ташкил шудааст. дар анамин дарсҳои арт-терапия ва бисёртар иштирок мекунад ва ба муваффақиятҳо расида истодааст. бисёр хуб. вақте ки шумо рӯзҳои аввали ба мактаб бурдани фарзандатонро ба хотир оред, шумо ҳам ҳамроҳаш рафта менишастед дар синф? ӯро муҳит чӣ хел қабул кард? ҳамсинфон, омӯзгорон, дигар бачаҳое ки дар мактаб мехонанд, дигар кӯдакон чӣ хел қабул карданд? муносибат чӣ хел буд? вақтҳои аввале ки мактаба мерафтем, албатта ин вай кард, гирья кард, душворӣ ба душворӣ вай кард. чунки ӯ як-ду рӯз ман нишастам дар наздаш ва баъд ба кӯдакон унс гирифту лекин бо мушкилиҳои зиёд дучор шуд, чунки нутқи ӯро намефаҳмиданд. ба ҳар ҳол умумӣ сатҳӣ гап зада истодаем ва мушаххасан нагуфта истодаед ки вай кадом мушкилиҳо буд. биёд бо модари Ризвон суҳбатро идома медиҳем. шумо натавонистед ки фарзанди худро ба мактаби умумӣ хуб равона кунед? ман гурӯҳ рафтам. не ин вақт набуд, қабул накарданд. ман маҷбур хестам бачама психология инҷа ҳуҷҷаташ тайёр кардам, сони интернетда пахта кор бурдам. ҳамон ҷоям гира мекард, намехост. аз сар ҳамин хел ва пеши намехост. ҳамин доирачаи нағз медид, ҳамин доира ки монд. мана ҳамин омӯзгоро мана дурӯғ нишад, ҳам мошон медонам. ҳамон ки ди Ризвона ҳеҷ куҷо қабул накард, мебарам, мебиёрам. ягон чичам ёд нагирифт.
фақат гирӣ мекард гуром бурамана рӯз мебудам пагрӯз ҳашкидӣ сабаби гирияашро шумо ҳамчун модар эҳсос мекардед маслан барои чӣ маро аз мактаб бар мегуфт намехост мушкилот фақат мана муаллима фотимахон ҳастанд мана муаллима фақат кабинети ҳамино буромда доира менавохт дига ягон каса манам ҷиштиам муаллимаҳо намехост муаллима шояд мактаб ё ҳамон мактаб интернат гуфта истодаем худи мактаб намедонам ё худи омӯзгорон ба ҳар ҳол шояд омода нестанд ки бо кӯдакон бо ин гуна бачаҳои офтобӣ кор кунанд ки онҳо ба пеш аз ҳама муассисаҳои маориф яъне мактабҳои умумӣ ҷалб карда шаванд ман муаллими санъати тасвирӣ ва дарс медодам ризвонхонба вақте ки ман таълим медодам тарбия медодам дарси ман ба ризвонхон фаъол буд агар ҳаракат када ҳамон чизи тасвир када натондам ман қолабчаҳо худар сохта ина шавқманд мекардам ҳар боре ки ҳамон вағоша модараш ба фақат мо нишон медодем ҳамин ҳавасмандкунӣ шавқмандкунии кӯдакро дар дигар омӯзгорон шумо мушоҳида мекунед маслан шумо ин корро мекардед ва ризвон бо шумо гӯё унс гирифта буд барои чӣ маслан дигар муаллимонро натавонистанд ки маслан гуфта истоданд ки ҳатто мактаб интернатро ҳам ба пуррагӣ хатм фани суруд муаллима фақат мусиқӣ сони муаллима сохта медоданд ҳано баҳо мемондам 5 ман тото расива акошпа фирсонда мана муаллима 5 гифт фақат доира ҳамин расми киштаги шуд дига ҳеҷ чӣ ёд нагирифт хуб албатта мо аз ин кӯдакон масалан чӣ мегӯяд акун баҳоҳои масалан аъло хубу аъло албатта талаб намекунем вобаста аз имконият шояд онҳо рассоми хуб мешаванд шояд масалан ҳунарманди беҳтарин мешаванд бо ягон ҳунарҳои халқӣ масалан машғул мешаванд албатта мо инро мефаҳмем лекин вақте ки кӯдак тамоман намехоҳад равад инаш боз як муаммои дигар аст ва ман бисёр мехостам ҳозир барои он ки пеш аз он ки андешаи мутахассисонро шунавем ман пешниҳод мекунам он пурсише ки байни волидайни кӯдакони офтобӣ гузаронида шуд дар сатҳи ҷумҳурӣ андешаи баъзе аз волидайнро инҷо мо мураттаб сохтем сарҷамъ намудем марҳамат таваҷҷӯҳ кунед сипас суҳбатро идома медиҳем аз ҷониби ташкилоти назари дигари тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шабакаи миллии ташкилот оид ба синдроми дауна тадқиқот гузаронида шуд. Пурсиш дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ барпо шуда мушкилоту муаммое ки дар мавриди таълимоти фарогир барои кӯдакони синдроми дауна вуҷуд дорад муайян намуд. Масалан, як модар аз шаҳри Душанбе ки фарзандаш ба мактаби умумӣ меравад гуфт: ман худам ҳамроҳи фарзандам ба мактаб меравам. дар ин мактаб қариб дар ҳар як синф кӯдаки имконияташ маҳдуд таҳсил мекунад. ҳамаи онҳо дар синф ҳамроҳи модар ё хоҳаронашон сари як мизи дарсӣ мешинанд. мо ҳамчун волидайн кӯшиш мекунем то қадри имкон барои фарзандамон дарси муаллимро фаҳмонем. лекин фарзандамон на ҳамеша онро дарк мекунад, чунки барномаи таълимӣ барои онҳо мувофиқ нест. ба ғайр аз ин дар синф хонандагон зиёданд. дар баъзе синфхонаҳо зиёда аз 30 нафар мехонанд. барои кӯдакони кам имкон вақт ҷудо кардан лозим. як муаллим наметавонад ки дар як вақт бо шумораи зиёди хонандагон кор карда ҳамзамон бо талабаи кам имкон низ вақти алоҳида ҷудо кунад. боз ман дар мактаб дидам ки хонандагони кам имконро дигар талабаҳо масхараю таҳқир карда эътибори онҳоро паст мезананд. ман бисёр фикр мекунам ки ояндаи духтари ман чӣ мешуда бошад. оё ӯ дугона дӯст пайдо карда метавонад? чӣ хел вай дар ҷамъияте ки ӯро қабул карда наметавонанд зиндагӣ мекарда бошад? волидайни дигар мегӯяд: ман фарзандамро ба мактаби умумӣ додам. як соли дароз директори мактаб ба ман мегуфт ки ҷои фарзанди шумо ин мактаб нест, зеро вай чизеро ёд намегирад. ман ҷавоб медодам ки бигзор маълумотнок нашавад, лекин вай байни дигар кӯдакони солим буданаш лозим, чунки ҳуқуқ дорад. ҳар дафъа директор фарзанди маро аз мактаб берун мекард ва ба ман мегуфт ки ба ниҳодҳои дахлдори давлатӣ ариза нависам. онҳо фарзанди маро ба мактаби махсус ҷойгир мекунанд. лекин як муаллимаи писарам ӯро хеле дӯст доштанд ва ҳамеша ба вай мегуфтанд ки ба мактаб биёяд, баҳои 5 мемонанд. писарам хушнуд ба мактаб мерафт, аммо ин муаллимаи нағз ба Русия рафтанд. акнун фарзанди ман ба мактаб рафтан намехоҳад. вай мегӯяд ки дигар муаллимон ӯро сарзаниш мекунанд, барои ҳамин ба мактаб намерафтагӣ шуд. писари ман ҳам ба мактаби умумӣ меравад, лекин ҳар дафъа ба мо мегӯяд ки
ба мактаб рафтан намехоҳад, зеро ӯро бачаҳо мезананд. барои ман муҳим аст ки фарзандам ба мактаб равад, чунки ӯ ҳуқуқ дорад. бигзор дар он ҷо дониш нагирад, муҳимаш ба мактаб равад. модари дигар аз Бадахшон гуфт ки мо хеле мехостем ки духтарамон мактаб равад. Мактаб дар наздикии хонаи мо ҷойгир аст. духтарам мактаб рафт, аммо ҳамсинфонаш ба вай тамасхур мекунанд ва аз вай дурӣ меҷӯянд. онҳо масхараомез духтари маро наздашон даъват мекунанд. вақте вай ба онҳо наздик мешавад, аз ӯ мегурезанд. духтарам ҳамаи инро мефаҳмад ва аз ин ҳолат хеле ғамгин мешавад. ҳамчунин директори мактаб бисёр ба ман фишор меовард ва мегуфт ки духтаратонро аз ин мактаб гиред, ӯ лоёқати хондан надорад. баъд ман қарор додам ки дигар фарзандамро ба мактаб намебарам. садои дили модар аз вилояти суғд. соли гузашта аз сабаби беморӣ аввалан фарзандамро ба мактаб интернат бурда натавонистам. мо таълимоти хонагиро интихоб кардем, лекин муаллимон ба фарзанди ман кор карда натавонистанд, зеро духтарам ин намуди таълимро қабул карда натавонист ва муаллимро гӯш намекард. муаллимон бо фарзандам дигар корбарӣ намудан нахостанд. онҳо гуфтанд ки вай гӯш карда наметавонад, бетарбия аст. бинобар ин ба духтарам дарс гузашта наметавонад. акнун имсол ман фарзандамро аз нав ба мактаб интернат овардам. орзуи модарони тоҷикистон ки кӯдаки синдроми дауна доранд чунин аст. ҷамъиятро омӯзондан лозим, то бо шахсони кам имкон муносибат карданро донанд. мактабҳои хусусӣ чунин кӯдаконро қабул намекунанд. мактабҳои умумӣ кӯдакони мустақилу болаёқатро интихоб мекунанд. охир кӯдаконро барои ин омода намудан лозим. ба мактабҳои хусусӣ муроҷиат намуда гуфтем ки маблағи таҳсилу хонишро пурра пардохт мекунем, лекин қабул накарданд. гуфтанд ки барои ин кӯдакон мактаби махсус ҳаст. баъдан фарзандамро ба мактаб қабул карданд. ӯ мактабашро дӯст медорад. вақте синфи 8 шуд, аз маориф намоянда омада гуфт ки фарзандамро ба таълимоти хонагӣ мегузаронанд. ман розӣ нашудам, чунки бачам мактабаш ҳамсинфонашро дӯст медорад. фарзандам хеле озод аст. ҳатто агар дар кӯчаҳо коғаз сари роҳ партофта бошад, дарав онро гирифта ба партовҷой мепартояд. агар дар мактаб ягон нафар ӯро ғам диҳад, ба хона омада бо касе гуфтугӯ намекунад, хомӯш мешавад. мо мефаҳмем ки дар мактаб ӯро ранҷонидаанд. аз ҳама аҷибаш ҷузвдони худро доимо ҳамроҳаш гирифта мегардад. ҳатто хоб кунад ҳам ҷузвдонаш дар наздаш аст. агар аз пешаш онро гирем, аз хоб бедор шуда гирья мекунад. боз маҷбур ҷузвдонашро ба дасташ медиҳем. ҳамин хел вай мактабашро сахт дӯст медорад. фарзандам ба мактаби умумӣ меравад. ҳамроҳи кӯдакони солим таҳсил карда рафтори онҳоро ёд гирифтааст. ман орзу доштам ки фарзандам ба мактаб равад, лекин хешовандони шавҳарам гуфтанд ки вай чизеро намефаҳмад. беҳтараш ӯро ба мактаби кару гунгҳо диҳам. ман назди духтур рафтам ва маслиҳат пурсидам. духтур гуфт ки фарзанди ман кару гунг нест. пешниҳод кард ки ӯро ба мактаб интернат барам. ҳамин тавр ҳам кардем. ҳоло вай мактаб интернатро хатм кардааст. падару модар мехоҳанд ки фарзандонашон ба мактаби умумӣ раванд, зеро онҳо бовар доранд ки кӯдаки кам имкон байни кӯдакони солим бошад, хуб ташаккул меёбад. волидайн орзу доранд ки мактабҳо барои қабули хонандагони синдроми дауна омода бошанд. бо чунин кӯдакон ҳамсинфон, муаллимон, директорон муносибати дӯстонаро ба роҳ монанд. 10% пурсидашудагон аз фарзандонашон ба мактаб мерафт гуфтанд ки бо сабаби қабул нашудани кӯдакони синдроми дауна аз ҷониби директорони мактаб муассисаи таълимиро тарк карданд. бештар сарварони мактаб ҷои чунин кӯдакони камимконро муайян карда мегӯянд ки бигзор мактабҳои махсус раванд ё пешниҳод медиҳанд ки бигзор дар хона шинанд. хонданаш чӣ лозим вақте ки ҳеҷ чизро намефаҳмад, мегӯянд онҳо. аз ин 10% ҳолатҳое шуданд ки худи кӯдак мактаб рафтан намехоҳад, зеро ҳамсинфонаш масхараю таҳқир мекунанд ва ҳатто мезананд. дар дигар ҳолат худи волидайн чунин муносибатро нисбати фарзандонашон мушоҳида намуда ба хулоса меоянд, зеро муносибати сард бо кӯдаки синдроми дауна хоҳиши кор кардан надоштани муаллимон падару модарро маҷбур мекунад фарзандонашонро ё ба муассисаҳои махсус ё ба мактаб интернат ҷойгир кунанд. ин қиссаҳоро
ҳам ту гӯш карда натавонистам. бевосита ашк мерезад инсон вақте ин саргузаштро мешунавед. ва ман мушоҳида кардам ки муаллима шумо низ ҳангоме ки тамошо мекардед воқеан ҳам гирья кардед. Ин ҳақиқат аст. ин ҳақиқат аст ки инҷо шунидем ва дарди дили ҳар як волидайне ки кӯдаки офтобӣ дорад. албатта ҳар як модар, ҳар як падар мехоҳад ки фарзанди вай дар мактаб ё кӯдакистонҳои умумӣ ба таълиму тарбия дар шароитҳои беҳтарин таълиму тарбия гирифта бошад, новобаста аз вазъи иҷтимоияш. лекин на ҳамеша хоҳишу орзуи падару модарон бо шароиту имконияти беруна мувофиқ меояд. пас ана ҳамин ҷо вақте мо мегӯем ки ҳамаи кӯдакон баробар ҳуқуқанд, чӣ хел инҷо ҳуқуқ риоя мешавад, баробар ҳуқуқи таъмин мешавад? дар ҳамин маврид чӣ кор карда метавонед? раҳмат муҳаббатхон, ман хеле ва хеле вақте ки ҳозир наворо гӯш мекардем, албатта гапатон дуруст, ба дили ҳар як кас таъсир мерасонад он чизҳое ки мо ҳозир тамошо кардем. аввалаш ин ки ман гуфтан мехостам ки худаш барномаи инклюзивӣ, ин ҷалб кардани кӯдакони маъюб ба мактабҳои муқаррарӣ, фаро гирифтани онҳо бо ҳамроҳи кӯдакони солим мебошад. ва албатта он факту рақамҳое ки ҳозир дар мо мавҷуд аст, моро хурсанд аз он мекунад ки ҳар сол шумораи кӯдакони маъюби ба мактаб ҷалб шаванда изофа шуда истодааст, зиёд шуда истодааст. ана имрӯз дар ҳолати 1 январи ҳамин сол қариб 25% кӯдакони маъюби сину соли мактабӣ фақат дар хона маълумот мегиранд, лекин 75% онҳо аз рӯи маълумотҳои омурии раёсати маориф онҳо дар мактаб ҳамроҳи кӯдакони солим таълиму тарбия мегиранд. ин моро хурсанд мекунад албатта, лекин хеле ва хеле мехостем ки имрӯз ки мо дар бораи кӯдакони офтобӣ гап мезанем, ана ҳамин кӯдакон ҳам ҷои худро дар ҷамъият бояд ки ёбанд. ва ба фикри ман мо бояд ки ҷамъиятро ба ин тайёр кунем. падару модарон, кӯдакони онҳо ба мактаб мераванд. мо медонем ки он хонандагони мактаб ки ҳамсоли худро, ҳамсинфи маъюби худро қабул намекунанд, ҳозир мо гӯш кардем, масхара мекунанд, онҳо тайёр нестанд ки ин кӯдаконро қабул кунанд. ва ин ҳам аз тарбияи волидайн вобастагӣ дорад. мо бояд имрӯз хонандагонро, падару модаронро тайёр кунем ки ин гуна кӯдакон умуман маъюбон, онҳо баробар ҳуқуқ ҳастанд ва ҳамроҳи кӯдакони солим ҳуқуқ доранд ки дар мактабҳо таҳсил кунанд. ва албатта ба воситаи комиссияи тибби педагогие ки аз ин комиссия аз ташхис гузашта онҳоро хат мегиранд дар оянда, дар кадом мактаб бояд онҳо хонанд, дар кадом интернат бояд тарбия гиранд. ба фикри ман аз рӯи ҳамон қобилияти ақлонии ин кӯдакон, бигузор ҳатто агар қобилияти ҷисмонӣ надошта бошанд ҳам, аввал мо бояд ки қобилияти ақлонии онҳоро ба назар гирем ва онҳоро бисёртар ба мактабҳои муқаррарӣ ба дар байни кӯдакони солим онҳоро ҷойгир намуда бояд таълиму тарбия диҳем. чунки чӣ хеле ки шумо гуфтед, ман худам ҳам модар ҳастам. ҳар як модар, ҳар як падар мехоҳад ки кӯдакаш баробар ҳуқуқ бошад ва мисли дигар ҳамсолони худ таълиму тарбия гирад, бо онҳо ҳамроҳ бошад, дар ҷамъият бошад, то ин ки омода шавад барои ҳаёт бурдан. ва фардо мо бояд ба онҳо ҳам як ҳаёти арзандаро бояд ки таъмин карда тавонем. бале бошад, ташаккур, саломат бошед. албатта мо мехоҳем, мо пешниҳод мекунем, мо медонем ки ҳамин кор бояд шавад, лекин мутаассифона имрӯз на ҳамаи ҳамин хостаҳои мо иҷро мешавад. дар мактаб ҳам паринахон ба андешаи шумо то кадом андоза имрӯз мактабҳои умумӣ омода аст ки, вале мо шояд ҳатман бар шумо низ ин савол тааллуқ дорад, то кадом андоза омода аст ки кӯдакони камимконро, синдроми даунаро қабул кунад, бо онҳо кор кунад. масалан то кадом андоза худи омӯзгорон тайёр ҳастанд ки омӯзонда шудаанд ки бо ин гуна кӯдакон дар як синфе ки зиёда аз 30 нафар талаба дорад ва 1 ё 2 нафар, фикр мекунам ки 1 нафар дар як синф агар бошад, бо онҳо корбарӣ намояд. марҳамат, кадоме аз шумо аввал шуда ҷавоб медиҳед? хеле ки мени наворе дидем сарварон директорони муассисаҳои таълимӣ
аввалин ки ҳуқуқ надоранд ки кӯдакро аз мактаб пеш кунанд ё ин ки ба падару модар муроҷиат кунанд ки фарзандатонро гиред аз мактаб. лекин мутаассифона ин ҳуқуқ поймол мешавад. албатта ҷамъиятро омӯзонданамон дар кор вақте ки ана ҳамун синфе ки кӯдак таҳсил мекунад аввал омӯзгори ҳамун синф бояд хонандагонро ҷамъ оварда фаҳмонданаш дар кор ки ҳамин хел кӯдак ба синфи мо қабул мешавад, биёед бо вай муносибати хуб кунед, вайро байни худатон даъват кунед, ба ӯ кӯмак расонед. албатта хотиррасон карданаш дар кор бисёр хуб. маълима ҷон, ин гуфтаҳои шумо характери пешниҳод дорад. Ба фикрам анакнун нигоҳ кунед, барномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таълимоти фарогир соли 2011-2015 ва ин тараф боз 2017-2020 гуфта истодем. нигоҳ кунед, аз соли 2011 имрӯз аллакай 10 сол гузашт. кай мо омода мекунем роҳбарон, сарварони мактабро, муаллимонро, омӯзгоронро ва худи ҷамъиятро имрӯз ҳам мо ҳанӯз пешниҳод дода истодем. пас кай онҳо омода мешаванд? боз 10 соли дигар онҳо ҳам фаҳмиданашон дар кор. ки ҳар як падару не албатта ҳамон роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгор, масалан соҳаи маориф. имрӯз мо аз раёсати маориф низ даъват карда будем, мутаассифона дар барнома иштирок намекунанд, узри худро гуфтанд. албатта шумо намояндаи шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд ҳастед. ин савол ба ҳамаи масалан ҳатто ба вазорат низ тааллуқ дорад ва гузашта аз ин мо ба барномаи имрӯза намояндаи комиссияи тиббиро ҳам даъват кардем аз раёсати тандурустӣ. ман бубахшед, хоҳиш мекунам ки соат дорад инҷо. соати дасти дар даст доред? соат чанд аст? соат расо 3. мо бояд ки соати 2 барномаро оғоз мекардем. то соати 2:20 дақиқа интизор шудем ки ба барнома ҳозир шаванд. мо барномаро оғоз кардем, боз ҳозир соат 3 бошад 20 дақиқа, боз 40 дақиқаи дигар мо интизор шудем ки шояд расида оянду ба барномаи имрӯзаи мо иштирок кунанд, чунки саволҳо бениҳоят зиёд ҳастанд ва он кас мебоист омада ҷавоб гӯянд. ман чанд рӯз пештар ба раёсати тандурустӣ рафтам, бо сардори раёсат вохӯрдам, даъватномаро супоридам ва як нафарро масъулро мутасаддӣ карданд, масъул шахси дигарро мутасаддӣ кард ва дар натиҷа имрӯз мо дар барнома нафаре ки воқеан ҳам сари ин масъала шахси масъул аст ва ҷиддӣ бояд андеша кунад, имрӯз дар барномаи мо нест. хуб, намедонам бо ин муносибат мо то куҷо меравем. ба ҳар ҳол мо маҷбур ҳастем ки барномаро идома диҳем, чунки он нафарое ки имрӯз дар барнома иштирок мекунанд, мо шуморо эҳтиром мекунем. андешаи шумо барои мо хеле муҳим аст ва мо наметавонем ки инҷо боз соатҳои дигар мунтазир бошем. парвина хонум, марҳамат. он муассисаҳое ки кӯдакони офтобӣ таҳсил мекунанд, ҳоло ба фикри ман тайёр нестанд муаллимоне ки ба онҳо дарс мегӯянд. аз кадом ҷиҳат? аз ҷиҳате ки онҳо ба кӯдакони солим чӣ хел дарс гузаштанро аз худ мекунанд, ба кӯдакони имконияти маҳдуд доштане онҳо тайёр нестанд ба онҳо чӣ хел корбарӣ кунанд. ҳатто ман худам шоҳиди як синфхонае шудам ки кӯдаки офтобӣ несту дигар имконияти маҳдуд дошта буд. дар синф менишаст ва ҳангоме ки дигар кӯдакон шеър мехонданд ва он кӯдаки имконияти маҳдуд дошта низ мехост шеър гӯяд, аммо муаллима нахост ки ӯро гӯш кунад ва ҳатто латтаи синфро дод ки рафта шушта биё. ман ки роҳбари ташкилот ҳастам, аз кӯдакони имконияти маҳдуд дошта хуб бохабар ҳастам. то омадани ҳамун кӯдак ман ростӣ қарор нагирифтам кӯдак куҷо рафта бошад, чӣ кор кардост ки бошад. мана ин хел муассисаҳо ҳастанд. сари ин мавзӯъ бояд ки худи муаллимон тайёр бошанд. марҳамат. муаллимаҳои азиз, ман бисёр мехостам ба суҳбати мо пайваст шавед ва дар мавриди омодагии худи мактаб, муассисаҳои маориф ва худи омӯзгорон инҷо ёдовар мешудед ки то кадом андоза гуфтаҳое ки дар навор хуб шунидем мо ва он чизе ки инҷо гуфта истодаанд воқеан тасдиқ мекунед ё худ зид ҳастед? он наворе ки мо ҳозир дар инҷо тамошо кардем дар ҳақиқат ҳаст. ин дуруст аст. лекин он чизе ки ҳозир Парвина хон гуфтанд,
ман бо гуфтаи ино ҳам розӣ мешавам, ҳам қисман не. барои он ки дар мактаби мо ҳам ҳамин хел гуна кӯдакон таҳсил мекунанд, офтобӣ нестанду, синдроми дауна офтобӣ нестанду, лекин имконияташон кам имкон ҳаст. мехонад, мана дар синфи дуюм мехонад, дар синфи таълимаш бо забони русӣ мехонад духтарак. роҳбари синф бо равоншинос, маъмурият, волидайни ҳамин кӯдакӣ робитаи зич дорим мо. барномаҳои хуб махсус омодашуда барои масалан кӯдакони офтобӣ, вақте онҳоро таҳсилоти фарогир гуфта истодем, дар мактабҳои умумӣ таҳсил мекунанд, барои онҳо як барномаи сабуктар пешбинӣ шудааст? барномаи умумӣ аз рӯи барномаи махсус барои ҳамин хел дар мактаб интернат, лекин дар мактабҳои умумӣ нест. Хуб нест. муаллима, барои он ки кӯдак дар мактаби умумӣ, кӯдаки офтобӣ ба таълим тарбия фарогир бошад, барои вай фикр мекунам ки як барномаи мушаххаси сабуктар бояд пешбинӣ бошад. дуруст гуфтед муаллима. вақте ки аначхеле ки муаллима гуфтанд мактаб интернатҳои махсус гардонида шуда, аллакай омӯзгорон аз рӯи барномаи яъне барои ин кӯдакон муқаррар карда шуда кор мекунанд, лекин мутаассифона дар мактабҳо барномаи алоҳида барои кӯдакони имконияташон маҳдуд ё ин ки барои кӯдакони офтобӣ албатта мавҷуд нест ва мо бояд ки аввал ин барномаҳои содда кардашударо таҳия намоем ва ба ғайр аз ин муаллимонро, омӯзгоронро мо бояд омӯзиш диҳем то ин ки онҳо аз рӯи ин барнома бо кӯдакони имконияташон маҳдуд корбарӣ карда тавонанд, чунки онҳо кӯдакони муқаррарӣ нестанд ва албатта ба худ муносибати алоҳидаро талаб мекунанд. ба фикри ман муаммои асосӣ дар ҳамин аст. агар мо бо ин кӯдакон муносибати алоҳида дошта бошем, дили ин кӯдаконро ёбем, шавқи онҳоро ба мактаб барои ҷалб кардан, барои ба ягон фан, ба ягон тахассус ҷалб кардан ёфта тонем, онҳо ҳам албатта бо як чеҳраи хандон ба мактаб омада мераванд. ба фикрам ин муаммо аст. ҳар як кӯдак мактаб рафтан мехоҳад ва бесабаб мо номи барномаро ҳам ман ҳам мактаб меравам унвон нагузоштем. шояд имрӯз ман бисёр сухан карда истодам аз ҷониби намедонам ҳам волидайн ҳам омӯзгорон ба ҳар ҳол вазифадор ҳастам ки гӯям вақте ки аз касе намешунавам ин суханҳоро. дар мактаб ҳатман бояд ба ҷуз оне ки масалан барномаи таълимӣ гуфта истодаем содда карда шуда, боз шароит лозим, имконият лозим, яъне муҳитро омода кардан дар кор, ҷамъиятро яъне ҳамон худи хонандагонро омода кардан дар кор ва асама чизи асосӣ. мо бесабаб напурсидем ки чанд муддат ҳамроҳи фарзандатон шумо ба мактаб рафтед ва ҳамроҳи ӯ дар сари як миз нишастед. аслан бояд барои ин кӯдакон як нафар ёрдамчии муаллим бояд дар синф бошад ки бо вай кӯдаки офтобӣ ва дар маҷмӯи кӯдаки имконияташ маҳдуд сару кор гирад. дуруст ва инро надорем, аммо ҳамаи шумо тасдиқ мекунед. ташаккур устод. анакнун нигоҳ кунед бо ин ҳолат мо чӣ хел дар мавриди таҳсилоти фарогир сухан кунем ва баробарро таъмин кунем. рости гап барои ман ин муаммо хеле нав. ман дар ин бора фикрам накарда будам, намедонистам. барои ман бисёр хеле мутаассир гаштам. ҳамин гӯшкада шидиам, ман одатан аз аввали барнома гап мезидам. тоза то ҳозир ман як чиз қайд карда мехоҳам пеш аз ҳама. як ҳиссиёте ки барои ҳамаи шаҳрвандон аз ҳам кӯдаки сар карда то калонсолон бояд хос бошад, ин таҳаммулпазирӣ нисбати ягон камбудие ки ягон шахси дигар дорад. ва барои ҳаминам ҳатто ман медонам ки агар ҳамсинфои ҳамин кӯдакони офтобӣ агар ҳаминро дарк кунанд, қадру қимати сеҳат саломатии худашон ба қадру қимати дасту пои бутун, ақли солим, нутқ ҳамаша мерасидагӣ мешаванд. ин албатта тарбия барои онҳо аст. лекин ҳозир мо ҳатто дар доираи барномаи ҳукуматӣ нисбати он муаллимоне ки дар мактаби таҳсилоти умумӣ бо 30-40 нафар хонанда кор мекунанду бо дар байни ҳамин кори вазнин барои 1-2 нафар кӯдакони офтобӣ таваҷҷӯҳи алоҳида ҷудо кунанд, хеле мураккаб аст. ин шояд ғайриимконам бошад. ман худам муаллим ҳастам. дар донишгоҳи мо дар байни донишҷӯён ин хел кӯдакони офтобӣ нестанд, лекин камбудиҳои ҷисмонӣ доштага ҳастанд. мо ҳатто нисбати он камбудиҳои ҷисмонӣ дошта пешакӣ мо як гӯё ки хайрхоҳона муносибат карда, агар
камтар сустар ҷавоб диҳанд ки мо онҳоро қабул мекунему баробари дигарон ҳисоб мекунем. лекин вақте ки ҳозир гуфтам мана модари комилҷон гуфтанд, баъд мана муаллимаи ҷиштагири модари ризвонҷон гуфтанд ки нутқи ин хел кӯдаконро шунидан фаҳмидан душвор. ҳатто кӯдакон худашон мо намехонем таҳсил намекунем мегӯянд. акнун барои ҳаминам шояд мактаб интернети махсусе ки барои инҳо буд барои таҳсилотшон мувофиқ бошад. агар ҳозир инҳо дар мактаби таҳсилоти умумӣ таҳсил кунанд, инҳо бо ҷамъият мешаванд, бо ҳамсолонашон унс мегиранд, инкишофи худашон беҳтар мешавад, инкишофи рӯҳонишон. лекин дониш андохтан аз роҳи мактаб ғайриимкон. шумо розӣ ҳастед? шумо масъаларо боз аз бештар медоред, аз дохилаш медонед, бо ин гуфтаҳо розӣ ҳастед? марҳамат модар. хеле ки дар навор мо дидем кӯдакон ин хел кӯдакони имконияташ маҳдудро қабул намекунанд. дар баъзе мавридҳо модарон ҳам ҳастанд ки ин хел бачаҳо бо кӯдакони мо таҳсил накунанд. гуфта ин хел масъалаҳоям бисёр мешавад ки бигзор дар синфхонаҳои алоҳида ё мактабҳои махсус таҳсил кунанд. бо кӯдакони солими мо набояд ки ҳамроҳ таҳсил кунанд. гуфта ҳамин хел вайҳоям ҳаст, душвориҳоям дида мешавад аз тарафи модарон. яъне хай бигзор бо онҳо корбарӣ карда шавад, фаҳмониданиҳо шавад. корҳои фаҳмондидиҳӣ на танҳо бо хонандагон балки бо падару модари онҳо низ бошад. агар хоҳем ки ба пуррагӣ ҳамин таҳсилоти фарогир тамоми кӯдакони имконияташ маҳдудро фарогир бошад ба хуб мактаб ҷалб карда тавонем. шумо гӯед розӣ ҳастед ё не? Не, розӣ нестам. агар кӯдакони офтобиро мо дар алоҳидагӣ гирем, кай инҳо ҷамъият ба ворид мешаванд, кай ҷамъият қабул мекарди ки мешавад. вақте ки мо инҳоё мебаровадик шаем, анамон вақт ҷамъият мебинад, чишмаш ба қавли яхе гапо мепазад. мо пас инҳоя махсус бибарем акҷо. бесабаб инҷо устод нагуфтанд ки проблема барои ман нав аст. ҳатто чанд сол пештар устод нигоҳ кунед дар кӯчаҳо ҳатто кӯдакони офтобиро мушоҳида кардан дидан мумкин набуд, чунки онҳоро руст мекарданд. дар хона падару модар нигоҳ медоштанд онҳоро, аз ин гуна кӯдакони худ шарм мекарданд. ҳанӯз ҳам маслан ҳастанд оилаҳое ки аз сабаби тавлиди ҳамин кӯдакон оила пош хӯрдааст, шавҳар занро партофта рафтааст, хусуру хуштоман қабул намекунад, гӯё зан гунаҳкор аст ки чунин кӯдакро худованд ба ин оила дода бошад. шояд ин қадамҳои аввал аст ки волидайни кӯдакони синдроми дауна сарҷам гардида мушкилоти худро ба хуб ҷамъият бароварда истоданд, то ки воқеан овози онҳоро шунида тавонанд, воқеан кӯдакони онҳо низ ба ҷамъият ворид шаванд, оянда онҳо низ як мавқеи худро муайян карда тавонанд. албатта вақте ки бо кӯдакони солим ҳамҷоя мешаванд, бо ҷамъият ҳастанд, рафтору кирдори онҳо низ дигаргун мешавад ва инро худи волидайн низ эҳсос кардаанд. ва дар ин навор ҳам гуфта шуд, вақте ки кӯдак дар хона аст вай чӣ хел рафтор мекунад, ё дар мактаб интернет аст чӣ хел, ва дар мактаби умумӣ агар бо ҷамъият бошад чӣ хел аст. ана ҳамин ин тафриқаандозӣ не, ин ҳақиқат аст. воқеан ҳам ин ҳолатро мо марҳила ба марҳила мушоҳида ҳам карда истодаем. марҳамат шумо. албатта ина мо бемор гуфта намепаттоем. масалан мана ҳамина ман бепадар 18 баровардам, мактаб мерафт, медонистаги медонад, мондаги кӯлоқ мемонад. ҳақиқат кане ҳозир маълим мегӯяд не, мана маълима шумо гуфтааст кай ба инҳо ёд гирад, кай ба ман ҳозир мехоҳам маълима ҳозир бурда мактаба ризвона монад, бигзор ман ҳамроҳаш мерам ёд гирад, кай пага ман баста ман мемурам бас пага ин ба ки нигоҳ мекунад. кани гуҷон даҳай ки нигоҳ касас мо ҳеҷ кас ғайри ташкилоти маними назири дигар тахмина ҳакимова ки мана коробка созон достиянд, доира кружок, кани жорба ом достиянд, артетерапия ҳама чӣ кастиянд. ки мои дастгирӣ мекунад? бо як таим маълим ба ман саволам бисёр буд, чӯ сабаб наомад, чӯ бемор дуюм группа 170 мегиранд, 280 мегиранд, 360 ҷанобали як хел гуфтанд. шумо дар мавриди нафақа инам ҳамнова гапам бисёр буд. намояндаи комиссияи тиббӣ бубахшед, дар мавриди нафақа мо боз дар дигар барномаҳо суҳбат мекунем. имрӯз мо дар мавриди мавзӯи асосии суҳбати мо таҳсилоти фарогир аст. нигоҳ кунед, комиссияи тиббӣ ман аз рӯи хуб баъзе таҳлилҳое ки гузаронида шуд, мутахассисон мегӯянд ки мутахассисони ана ҳамин самт мегӯянд ки комиссияи тиббӣ вай вақте ташхис мекунад, хуб хулосаи ӯ характери пешниҳодӣ бояд дошта бошад, на ҳатмӣ.
ва агар инҷо дар барномаи мо иштирок мекарданд боз ҳамин самти масъаларо ба мо мефаҳмоданд, чунки бештар вақте хулоса мебарорад комиссия, хулосаи онҳо характери ҳатмӣ дорад, яъне ҳатман ин кӯдак бояд дар мактаб интернат хонад ё ҳатман бо таълими хонагӣ фарогир бошад. Он характери пешимодӣ надорад. ҳамин хел мактаб қабул намекарданд ин хел касони. Мана ҳозир қабул карасен ку ҳамин хел неми мактаби миёна қабул карасан муаллим мана шумо ҳамчун мутахассис кор касосед. Мана мехоҳам ҳозир лично ман буддатиам Ризвон 18 сола то ақалли 25 ягон чиз ҳече намедонад. ҳамин хорошо доира. Тамом. Ман мехоҳам кан ягон техникум ҳаст ман барам бачаам касб омӯзонам. куҷо университеги нест? фаҳмо анакнун биёед барои он ки камтар барномаро боз камтар як ранги дигар диҳем, бигзор Ризвон барои мо як доира навозад. мо бовар мекунем ки воқеан ҳам як чизеро омӯхтааст вай. албатта қарсак нигоҳ кунед, таваҷҷӯҳ мехоҳад. офарин ҳамаи ҳамин қарсак барои Ризвонҷон ташаккур ва умед мекунем ки воқеан ҳам ояндааш ба таҳсил фарогир шуда натавонад, ҳам ба ягон меҳнат ё ин ки ҳунар албатта ҷалб мешавад ва мо ваъда медиҳем ки мавзӯи навбатӣ дар мавриди бо ҷои кор таъмин шудани ин кӯдакон ё бо меҳнат ё ҳунар фарогир шудани самти фаъолияти шумо махсусан омӯзиши рӯҳу равони ҳамин кӯдакони имконияташ маҳдуд аст ва шумо мутахассис ҳастед. анакнун мегуфтед хуб кӯдаке ки дар мактаб интернат таҳсил мекунад, кӯдаке ки ба таълими хонагӣ фарогир шудааст ва кӯдаке ки дар мактаби умумӣ аст, байни онҳо ягон фарқият дида мешавад дар мавриди рафтор, кирдор, марҳамат, албатта ҳолати психологии онҳо? бале, албатта худ имин таҳсилоти фарогир гуфта мо ин шакли таълимеро меномем ки новобаста аз хусусиятҳои равонӣ, ақлонӣ, ҷисмонӣ доштани ин гуна кӯдакон бояд дар муассисаҳои таълимӣ онҳо таҳсил намоянд. инчунин кӯдакони синдром дауна дошта низ метавонанд дар муассисаҳои таълимӣ таҳсили худро давом диҳанд. ин гуна кӯдакон аз ҳар гуна методикаҳо, роҳҳо, усулҳо бояд истифода баранд муаллимон. яке аз методикаҳои самарабахш ба ин гуна ва кӯдакон ин истифода бурдани бозиҳои лекотекӣ меноманд ки ҳиссиёти онҳоро, азияти равонӣ онҳоро ором мекунад. инчунин ба муҳити ҳамин гуна гурӯҳҳо дохилшавиашон низ осонтар мебошад. тавассути ҳамин гуна методҳо суробсозӣ, мозаикаҳо низ ба онҳо хеле таъсир мерасонад, фоидаовар мебошад. инчунин ман аз ҷиҳати равонӣ ба модарони онҳо машваратҳои психологӣ гузаронидам мумкин ки ба стресси тӯлонӣ гирифтор мешаванд. ин гуна модарон бояд аз ҳамин ҳолатҳо бояд барорим. خب واقعا هم وقتی کودک در مکتب عمومی همراه دیگر کودکان سالم تعلیم و تربیه میگیرد، در رفتار و کردار و مناسبت های وی واقعا هم یک حالت های مثبت رو مشاهده کردن ممکن است. تشکر، سلامت باشید. همینجا معلم ها خودشان شدیان کو معلم های ابتدایی به واسطه یاد میدادگی. من تصور میکنم که هم تو کودکان سالم رو یاد دادن چقدر دشوار. ҳозир ин хел кӯдакҳоя чӣ хел мобайни дигар ҳамин хонандаҳо ба ҷудо карда истода имконият ҳаст мехел мо шуданаш дар кор нагӯем, воқеиятро гӯем. марҳамат муаллимои азиз. мо муаллимаҳо умдагӣ аз интернети имконияташон маҳдуд, мо ҳар рӯз ҳам имконияташон маҳдуд, ҳам синдро давнакидӣ кор мекунем. ҳар яктамои синфҳомонда ин хел талабаҳо вуҷуд доранд. якта талаби ман модарашон гуфтан ки ман мактаби вай баметиам умумӣ не камер вай хусусиве гифта додан. соли гузашта аз дуюм синфа нимсолаш гифта додан кавсарба хондоз. акун вай ягон чизе чи якун мана мисол ин доира ва вай
این بیماری ها یک تا چیز یاد میگیرده معلوم یا رنگ و باره یا یگون چیز ساختن یک تا چیز همه طرفه نه جمع ترک یا یک موسیقی یک تا من دخترچه من برفتگی رقص کده میتونست خیلی نطقش ما میفهمیدیم و سبوکش بود تسخیصش سبوک بود اکو ما حرکت میکنیم مثال از بالی قلم نویسته میتیم قلم نویس می نویسد و اکو مکتبی وایبر رود عمومی رود اگر یک تا وایبر وای در کرده یک معلم علایده در کرده یک یادمچی آموزگار در صنف حتما ولی از باید مکتبی ما گفتن که اقل یک قلقی رفتاری نغزه طلبه و خواننده های عمومی که دیشته شینو خیزی نغزه آموزد گفته مثال گفتن و یا تونستن گفته اون طلبشانه بوده لیکن وای همون خیلی که حالی هم عبالی قلم می نویسد همی خیلی یگون چیزو یاد گفتگیش نمون یک تا چیز به ذوق اینها های дуруст ман тасдиқ мекунам чунки дар яке аз барномаҳои гузаштаи мо яке аз волидайне ки кӯдаки офтобӣ дорад вай гуфт ки бигзор дар мактаб фарзанди ман таълим нагирифта бошад ҳам ба пурраги комилан вай тарбияи хуб гирифта тавонист чунки худи модар ҳам медонад хуб кӯдакашро вай чизи бисёр талаб намекунад воқеан ҳам мо имрӯз бояд ба ҷамъият ворид кунем то ки пагоҳ вай як бурда нони худро ёфта хӯрда тавонад میخوانیم یکم صنف دویم صنف ما الفبا میخوانیم پس از این جاست که همون برنامه تعلیمی صادر کرده شده برای مکتب‌های اینکلوزیو صنف‌های اینکلوزیو هم باید باشد بغیر از همین صنف به ما تعلیم دادن باز بیرون از مکتب ما محفل ها داریم رضوان خان با روزگی مادرش محفل من خودم راهبر محفل سرود و موسیقی بودم من رضوان خان استاد بچه ها در یک هفته 2 روز بیرون از درس من محفلی من راهبر محفل سرود و موسیقی من رضوان خان خودش من همین دایره نوازی در آنجا بسیار خوانندگانی ما امکانیتشان محدود باشند هم یگان استعدادشان هست خیلی که استاد قید کردن درست می معلمان مشکلی میکشند که همین تحصیلی کودکان به اینچنین این کودکان کاتگوری ها به جدا می نمایند سبک میانه وزنین می توانند سبکشان تحصیل نمایند اینچنین وزنین آنها نمی توانند که به این گونه مؤسسه ها تحصیل نمایند میکنند به فکرم که کاتگوری ها به جدا می نمایند کاتگوری می تواند که با صنف اینکلوزیو بر ضد منفیت دیگر خواننده هم نباشد ولی بتون توجهش این کودک به مانده باقی مانده سینوت کودک من چند تا اثری سال چند تا طلبه هایی که مکتبی و به تحصیلاتی عمومی و خواندگی بودن گشته مکتبی ما و آوردن همون خیلی که عمده ما میبینیم درس میتیم همون خیلی طلبه های ما با این هستن یگان چی از همون پروگرام ها از خود کدگی نه یعنی ما بعضیش ما میگویم که یعنی ما از وای مکتبی و 4 سال خواندگی بهتریش هایده مونده طلبه هایی که ما ساده کدگی یاد گیفت وای یاد نگیفتگی و طلبه های خود آموزگاران مکتب‌های تحصیلات عمومی شما چی میگوید در همین مورد مرحمت مقصد اساسی تحصیلات فراگیر این به همون خوانندگانی که امکانیتشان محدود یا خوانندگانیش خیلی که اینجا کودکانی آفتابی گفتیم به جمعیت وارد کرده اقلا طرز مناسبت معاشرت و آداب و اخلاق جمعیت را ما باید که نشان داده توانیم اکنون خیلی که از من ماه آگوست ما و امتحانی قبولی کودکانی خوانندگانی صنف 1 میشود ما بیشتر از روی تست خوانندگان را به صنف 1 قبول میکنیم وقتی که بیمار باشد با ورقه های طبی خیلی که اینجا پیم که گفتند کمیسی طبی پسیکولوژی با ورقه های طبی هر یک همین خوانندگان شناس میشویم و در علاوه که وقتی که همین خوانندگان به صنف وارد میشن ما پیش از همه با معلمان یعنی که آموزگارانی که به آنها درس میگذارند همکاری میکنیم توصیه های پسیکولوژی میدهیم و همین خوانندگان والدانشون با همین خوانندگان که آنها باید که قبول کرده باشند چنین خوانندگان را برای پیشروی مقصد اساسی آنها خیلی که ازش ما در بالا قید کردید آنها تعلیم نگیرن هم اقلا در رفت درس طرز نشستن با همین دیگر خوانندگان اونس گرفته همراه دیگر خوانندگان اقلا همون طرز خیلی که در وقت معاشرت مناسبت رو آموزن من در صنف خودم 12 نفر خوانندگان تحصیل کنندگان از اونها 2 نفر با سیندرومی داونا می باشن یکی از اونها
ҳар дуяшона дараҷаи вазнин. бечора мехе кӯдако ғайр аз синдроми дауна онҳо дар дӯши худ боз 3 ташхиси бо алоҳида доранд. олусчашмӣ, боз фалач, ақлан қафо монда вазнин мебошад. бо онҳо фақат ба тариқи бозӣ дарс мегузорем. албатта дар мактаб интернети мо ҳам бо аз рӯи дуравии мо якаш ба худхизматрасонӣ худаш ба хизмат расонад, худ идоракунӣ дар ҷамъият, дар мактаб, дар куҷое ки набошад, мо ҳам дар мактаб интернат бо ҳамин ду принсип мегӯем. ин бисёр хуб аст, ин бисёр хуб аст муаллима, ва ташаккур аз шумо ки воқеан ҳам имрӯз аз корҳое ки ба сомон мерасонед ёдовар шуда истодаед. Ин бисёр хуб аст, вале вақте мо таҳсилоти фарогир мегӯему, барномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шудааст, мо дар ин самт низ бояд, дар ин маврид низ бояд ҷиддитар андеша кунем, муносибат кунем ва омода ҳам бошем. дуруст муаллима? воқеан ҳам вақте ки масалан муаллимонро омода мекунем, пеш аз ҳама чӣ хеле ки инҷо устод гуфтан, худи омӯзгор ҳам мушкилӣ накашад, дигар хонандагон низ як таъсири манфӣ нарасонад ин ҳолат, ва худи ҳамон кӯдаки офтобие ки дар синф аст, вай низ мисли дигар кӯдакон як баробарҳуқуқии худро эҳсос кунад, воқеан муносибат карданро омӯзад ва ҷамъият ӯро қабул кунад ва пеш аз ҳама ҳамчун як нафар инсон, шахс бо вай муносибат намояд. дуруст, дар ҳамин сабаб фикр мекунам ки он омӯзгороне ки дар синфҳои инклюзивӣ кор мекунанд, онҳоро шояд омода ҳам мекунед. ва дар ин маврид ягон маблағи муайян барои омӯзгор, маблағи иловагӣ пешбинӣ ҳам нашудааст? Не, нашудааст. бояд шавад. яъне мушкилот бисёр аст. пешрафтро ҳамаи мо медонем ва албатта қарсак мезанем, хушнуд мешавем, аз камбудӣ сухан мекунем то ки он бартараф шавад. воқеан ба хотири пешрафти ҷомеа марҳамат, боз чӣ хел мушкилиҳо ҳаст дар ҳамин самт? ман як чизро хотири расм кардани ҳастам ки чаро дар дигар давлатҳо ин чизро мушоҳида карда мешавад ки кӯдакони офтобӣ ба кор, ба таҳсил ҳама ҷиҳата нағз мешаванд, дар Тоҷикистон инро дида намешавад, чунки муассисаҳо тайёр нестанд. бигзор муаллимаҳо низ хонанд, барои пешгирӣ хонанд, мисол семинар машваратҳо бисёртар шавад, омӯзанд, аз якдигар фаҳманд, чунки муаллимҳо аллакай тайёр не, онҳо чӣ хел донишро ба кӯдак медиҳанд. муаллим барои он ки дар синфи инклюзивӣ фаъолият кунад, кор кунад, вай ҳатман бояд омода бошад, тайёр бошад, вай омӯзонида шуда бошад. воқеан дуруст гуфтед. маълумоти кофӣ надошта бошад, чӣ хел ба кӯдаки вай имконияти маҳдуд дошта аллакай дониш медиҳад вай худаш. мо дар нақша аст ки ҳамин муассисаҳо ба семинар машваратҳо доир ба ҳамин кӯдакони офтобӣ гузаронем ва муаллимон низ донанд ки бо инҳо чӣ хел кор карданро муносиб. моҳи ноябр ки мо курси омӯзиши дурӯзии кӯтоҳмуддат гузаштем, ин албатта ҳамин мавзӯи инклюзия буд. ҳамин хонандагоне ки бо барномаи ҳамин инклюзия фаро гирифта гузашта буданд дар давлатҳои пешрафта, яъне ки бова аз як вай омада дарс гузаштанд, гуфтанд ки мо дигар давлатҳои пешрафта ҳар як ҳамун мактаби ҳамун умумӣ ва бачаҳои ворид кардагӣ ҳар як муаллимо волонтер ҷудо карда шуда ки агар имконият бошад намина мо бояд ки ташкил карданамон лозим барои ёрӣ расондан ба муаллимаҳои ҳамин мактабҳои умумӣ. ташаккур, саломат бошед. маълима шумо ба фикрат албатта чӣ хел ки ҳозир муаллимон бояд омӯзгорон омода шуданашон дар кор гуфтан, бевосита ман ҳамин ҳозир аз курси такмили ихтисос омӯзгорон мегузаранд, омӯзгорон, мураббияҳои ҳамин мактаб интернети ёрирасон аз курси такмили ихтисоси ҷумҳуриявӣ мегузаранд, то ки бо ин гуна хонандагон чӣ гуна корбарӣ карданашон лозим аз он ҷо омӯхта омода истодаанд. барои кӯдакони имкониятшон маҳдуд бояд ки дар муассисаҳои таҳсилотӣ бояд ки пантусҳо роҳравҳои махсус бошад барои ҳамонҳо пешбинӣ карда барои кӯдакони офтобӣ чи синдроми дауна, барои офтобӣ низ ваҳо бисёртар чӣ хеле ки гуфтанд мехел синфхонаҳои ҳамихел муҷаҳҳаз карданд дар кор ки бояд ки ҳамин шавқманд шуда ин гуна кӯдако дилгир нашаванд. таҷҳизонидани синфхонаҳо ба таври бояду шояд бо назардошти ҳамин хел ин гуна
кӯдакон. پدر و مادران باز وقتی که فرزندانشان را به مکتبی خو عمومی باشد خود در مکتب های اینترنت های مخصوص اگر فرا گرفته میخواد تعلیم به جهنگر بسیارتر همکاری کنند با همین آموزگار رابطه زیچ با مکتب داشته باشند. خیلی که معلومه گفتن من مثلا تشخیصش وزنی باشد برای متاریکی دست و همون چیزایی که لازمه باشد بسیارتر من معلومه به دستگیری نمایند یاری رسانند. هر روز باید که از حیات فرزندانشون با خبر باشند. همکاری رو من پیشنهاد میکردم که پرزور نمایند. و همین طور هم میشدگیست به فکرم پروین خانم پدر و مادری که فرزندی وی در مکتب عمومی تحصیل میگیرد حتما از پی خوانش فرزندش تعلیم فرزندش هم میشود و میداند. حتی حاضر در اینجا وقتی که کودکانی آفتابی به مؤسسه‌های عمومی میروند مادری آنها از ساعت 8 تا 11 قطعی کودکاشون میشنند. نباید این طور باشد. باید کودک خود را به مؤسسه برده مانده از پی کاری خود شود. باید که باز همین تکرار شود. هم میگویم برای مؤسسه ها برای معلم‌ها یاردمچی لازم. حتی وقتی که مادر همراه کودکش در یک صنف 2 ساعت 3 ساعت دوامی 2-3 ساعت می نشیند آخر دیگر همسنفان نیست این حالت رو قبول کردنشان به فکرم از جهت روانی نیست دشوار است. بگذار وی مستقلیت حس کند کودک. ما که تحصیلات فراگیر گفته ایستادیم و مستقلیت باید حس کند با دیگر مثلا همسنفانش معامله معاشرت رو آموزد. یعنی در همون صنف محیط یک همدیگر فهمی و تحمل پذیری هم باید تامین باشد و اینجا مرحمت اگر باز یگان پیشنهاد باشد شنویم. کودکانی آفتابی به آن مکتب‌هایی که برای خواندن میروند بیشتر آموزگاران با دیگر بچگان با دیگر طلبگانی که در همان صنف میخوانند بیشتر همکاری نماید با آنها صحبت ها گذارند تا اینکه آنها رو تحقیر نکنند مسخره نکنند. میتواند آموزگار یک معاشرت خوب داشته باشد با همون کودک آفتابی و از پند اندرس های گذشتگان ما شاعران نویسندگان نمونه آورده آنها رو تربیه کند. در مورد تطبیق نمودن همین برنامه‌های دولتی در مورد تحصیلات فراگیر باز کدام کارها رو امروز ما اجرا کردنمان لازم کدام کمبودی‌ها رو برطرف کردنمان لازم. در طول چندین سال همچون کارشناس برآمد کردنم دفعه اول است که من موقعم رو معین کردن نتوانست ایستادم. روی راست باید گویم چون که وقتی که احساسات با عقل و خرد هر دیش موافقت نمی کند خیلی معین کردن دشوار است. از یک طرف من میفهمم کودکان آفتابی حقوق برابر با دیگر کودکان دارند. از اون اعلامی حقوق کودک سر کرده تا قانونگذاری جاری عمل کنند تاجیکستان حقوق و منفعت‌های قانونی آنها را محافظت میکند و باید که اینها شخصانی کامل حقوق جامعه باشند همچون شهروندی مکمل فعالیت کنند زندگی کنند و برای همین البته دولت جمعیت همین چاره‌ها را اندیشیدن لازم. همین برنامه‌های حکومتی بودگیش هرچند مهلتش تمام شده باشد باوری دارم که باز برنامه‌های نو قبول می شود و هیچ وقت حکومت جمهوری تاجیکستان اینها را به سرپرستی نمیماند. ولی هر یکی ما اهل جمعیت باید که همون چهلی که گفتم حس تحمل پذیری نسبتی همین کودکانی آفتابی که پروردگار همین خیلی مانده است باید که قبول کرده باشه فهمی. لیکن من باز تاکید میکنم باز یک بار که نباید که این بر ضد منفعت دیگر کودکان باشد. حاضر خودش میدونید تا که بعد مقایسه کردن تحصیلات در مکتب‌های خصوصی مکتب‌های تحصیلات عمومی کمتر بوی میتیند از حساب آنکه شماره خوانندگان در صنف‌های مکتب‌های تحصیلات عمومی بسیارتر معلم توجه بسیارتر جدا کرده نمیتواند و از این جهت سطح دانش شاید برابر نشود. اگر این خیلی باز حتی یاردمچی جدا کرده باز اگر خوانندگانی همین 40 نفر با موبایلش اگر 1 نفر 2 نفر شود باز مرکب میشه. بعد باز یک چیز نقض معلم گفتند در بالا نشستگی که همین پدر و مادران دیگر خوانندگان نمیخواهند اگر بناگاه در همون صنف اگر 1 نفر 2 نفر باشند آنها میگن ما کودکان از اینجا میگیریم نباشند.
мо бояд ки тамоми ҷомеаро тарбия кунем. яъне ки мавқеи ман чӣ хел ки ҳозир устувор нест, аз ман сар кард тарбия кардан лозим ба фикрам ки ман ҳамин масъаларо дуруст фаҳмида тавонам. ман барои чӣ вайда кардам? хай шукронаи ҳамин ки ман ягон бор рӯбарӯ нашудам ин масъала ки ҳатто вақте ки имрӯз мана даъват кардид, ман рости гап ин хел надонистам ки муаммо ҳамин хел ҳаст. барои ҳамин ҳам ман ҳамаи ҳозир будагонро изҳори миннатдорӣ мекунам ки мавқеашонро гуфтанд ва аксарият дар ҳалли ин муаммо саҳм доранд. хусусан парвинахон ин як чиги мавқеи фаъоли ҷамъиятӣ доранд, ҳамин ки корҳои назарросро кардан ва боварӣ дорам ки симои мустақили якум дар оянда ҳам силсилаи ин барномаҳоро давом дода бо дана модири Ризвонхон бо чанд муаммоҳои дигар ҳам гуфтанд, барои ҳалли онҳо ҳам албатта саҳми худро мегузоранд. ташаккур, саломат бошед. Маълима Маҳмад. ҳамсар мехостам ки маълимаҷон ҳаминҷо аз оғоз шунидем ки чӣ хел муаммоҳо ҳаст, онро барои бартараф шудан бори дигар як бор номбар мекардед ки мо кадом корҳоро мушаххасан бояд ба сомон расонем ва баъдан боз дигар пешниҳод ё хулосаи шумо. маълима, ман аввал мехостам дар бораи он гӯям ки вақте ки мо имрӯз ин проблемаро кушодем ва имрӯз ки мо ҳамин барномаро шумо таҳия кардед, раҳмати калон ба шумо, ин хеле хурсандиовар аст ки имрӯз ҷамъият дар бораи ин гуна кӯдакон, дар бораи кӯдакони офтобӣ, одамони офтобӣ, онҳо аз давраи кӯдакӣ гузашта боз дар ҷамъият зиндагӣ мекунанд, бохабар шуданд ва аз рӯи маълумотҳое ки дар мо мавҷуд аст, 2-3 сол пеш ин гуна кӯдаконро ба хонаҳои кӯдакон месупориданд. ин дар бораи он мегӯяд ки падару модарон худашон аз онҳо даст мекашиданд ва ин хеле ва хеле моро ба хиҷолат меандохт. албатта мо медонем ки ҳар як кӯдак бояд дар оила тарбия ёбад. солҳои охир ин гуна кӯдаконро аллакай намесупоранд ба хонаҳои кӯдакон, аз онҳо даст намекашанд. падарону модарон розӣ ҳастанд ки ин кӯдаконро дар оилаи худ монда онҳоро тарбия кунанд ва мехоҳанд ки онҳоро ба ҷомеа ворид кунанд. ин ману шуморо хурсанд мекунад. лекин он проблемаҳое ки имрӯз мо онро бардоштем, ман умед дорам ки онҳо ҳалли худро меёбанд. ва имрӯз мо аллакай дар бораи ин гуфтем, агар мо бо барномаи инклюзивӣ ин гуна кӯдаконро ба мактабҳои умумӣ ҷалб кунем, мо бояд ки ҷомеаро, чӣ хеле ки маълим гуфтанд, ҷомеаро тайёр кунем, хонандагонро тайёр кунем ки онҳо қабул карда тавонанд. муаллимон ва омӯзгоронро аз омӯзишҳои махсус гузаронем, барномаҳои махсус барои онҳо таҳия кунем ва мумкин аст ки аввал дар қадамҳои аввалин мо дар мактабҳои умумӣ метавонем гурӯҳҳои алоҳида, синфҳои алоҳида барои кӯдакони имконияташон маҳдуд кушода бошем. муваққатан то омода шудани ана ҳамин кӯдакон, то одат кардани онҳо ба ин яъне шароити умумие ки онҳо бо кӯдакони муқаррарӣ, бо кӯдакони солим таълиму тарбия гиранд. ва ман умед дорам ки мо дар оянда метавонем ки аллакай мо анча ба пеш рафтем, умед дорам ки мо дар оянда метавонем ки ин гуна кӯдакон саҳм гузошта бошем ки ин гуна кӯдакон дар ҷамъият ҷои худро ёфта бошанд ва кӯдакони солим, хонандагони мактабҳои мо ин гуна кӯдаконро нағз қабул карда тавонанд. Ан умед дорам. ташаккур ки имрӯз дар барномаи мо шумо иштирок мекунед, мавқеи худро муайян кардед, андешаҳои худро баён намудед. изҳори сипос. ва дар фарҷоми барнома рақами телефонро мушаххасан барои он нафароне ки хуб ба нисбати мавзӯи имрӯза бетараф нестанд ё дар оила кӯдаки офтобӣ доранд, як рақами телефонро мегӯям ки шумо метавонед бевосита бо он тамос гиред ва андешаҳои худро баён кунед. 92 202 11 88. ин ташкилоти назарӣ дигар аст. якчанд хулосаи мо аз барномаи имрӯза ки ман онро мехонам. хулосаи мо аз барномаи имрӯза: кӯдакон
ҳама баробар ҳуқуқанд. Барои он ки кӯдаки синдроми дауна аз ҳуқуқҳои худ бархурдор бошад, аз ҷумла дар Кӯдакистон ва баъдан дар мактабҳои умумии таълиму тарбия гирад, аҳли ҷомеа дастаҷамъона масъулу вазифа доранд ки аз оғози барнома қариб ки гуфта истодем. Волидайнро зарур аст ки аз рӯзҳои аввали баъди таваллуд худро ба даст гиранд, аз пештара дида бештар муттаҳид гарданду барои ба по мондани фарзанди худ омодагӣ бинанд. Дуюм, вазифаи аъзоёни оила бошад ин пеш аз ҳама дастгирии маънавӣ ва кӯмаки моддӣ ба волидайн ва кӯдаки синдроми дауна. Сеюм, барои онҳое ки бевосита ба тандурустӣ яъне солимиву баъдан саводнок шудани кӯдакони офтобӣ масъуланд, пеш аз ҳама масъулият, иҷрои вазифа аз рӯи виҷдону адолат, муомилаи хуш ва ҳамдигарфаҳмиро тавсия медиҳем. Аз ҳама асосаш барои ҷомеа дарку фаҳмиши танҳо як нуқта пагоҳ ба ҷои ин волидайн шумо буданатон мумкин аст, зеро касе аз ин хости офаридгор огоҳу эмин нест. боқӣ бори дигар барои иштирокатон ташаккур. То барномаи дигар, ин печутоби замон аст. хайр.